Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату ба кули мардуми муҳоҷир, мардуми мусалмоне ки дар ғарибӣ, дар айни ҳол дар шаҳри Россия ҳастем, хоҳиш мекунам хост ба хотири Аллоҳ бародари азиз кӯмаки шумо имрӯз дар коре ки барои ҳамаи бадбахта ёфтан ки аллакай чандин ниёзманда, чандин фарзандое ки гум мешаванд, аз падару модари во сум мегиранд. Фалон ҷода гум шудагиай хоҳиш мекунам хост ба хотири Аллоҳ боз ҳам мегум ҳамин лайк монед чӣ қадари шумо метавонед ҳамин видеода лайк монед падалитса кунед ва бовар кунед хост ба хотири сеюм видеое кардем як шахсият намебурад ки ҳамин шахсията биёбем як нафар фақат як бора занг зад гуфтам дидам тамом дигам хел хоҳиш мекунам аз тамоми бародаро хоҳиш мекунам ки ҳамин видеода чӣ қадари лайк монед чӣ қадар паҳн мекунед касе ки дар киҷое ки мебинад ҳамин бадбахти ҳарома ки зубор мемонем суми калон ҷамъ кардагие мега мо бизнесментем ҳам як код мия суми калон бояд ҳам кода партой мега ҳамин сума мо шумода бояд бизгаронем мега ӯ кода вақте ту мепартой ҳамун сбербанк бошад ёки душанбесид чизе ки бошад сразу онлайн за телефон ин мегзарад чанд суме ки мардум партаге дамҷа пули ниёзманда мегирад карташ ин ҳароми оқи падар як мошенника баъзе мегӯяд чи ба оқи падараш мегӯй бовар мекунед 20 бор зиё ба телефон хачи гап занам ҳаром намефаҳмам вообще гапа ба хубӣ намефаҳмам ба ҳамин хотир ин бадбахти ҳарома мо бояд наказатш кунем бояд бихабан дар болои бағали барам бишнаша қаданалата видеош кунам ки ҳаром одама ки бояд ҳамин хел барои ҳамин бародарои азиз хоҳиш мекунам хост ба хотири Аллоҳ ҳамин видеоро паҳн кунем ба як гуфтӣ мегӯянд дар Санкт Петербург ба як гуфтӣ мегӯянд дар ҳамин Москва ба як гуфтӣ мегӯянд дар Краснодарай ин оқи падари ҳаром ба як ном картае ки фақат мепартой мега дар ҳамин сум партему мисол егар на гум шудагиай мега дар фалон адделай мо қачи гап задагием ёфтемша рафтем ҳамин хастун партому аддел мебраем ё мехай нишонте мега адделе мумкин нест хулосам ба ҳар раҳ тоумета сумора мегира чони списка мепартия ҳама вақт картая урус мебра елена инам ки урус меброя и оқи падара ҳеҷ вақт бовар накунед ҳеҷ вақт боварш накунед и аз тамоми блогерҳо хоҳиш мекунам ки зубор мекунед пешаки ҳамун ниёзмандоро фаҳмонед ки ягон намуд код ягон кас бовар накунад Аллоҳ ёру мададгоратон бошад хоҳиш мекунам дар киҷои территорияи Россия мебинед ин ҳамин номраи авиакаса ма дар ин поён мемонам хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ бародари азиз занг бизанед ҳамин ҳарома биқапем то наказатш кунад ки дигин бора ин раҳ бар бигарда баъдан як чи дигар бародари азиз имрӯз рӯзи бозор аст мо видео мепартем ҳар рӯзи душанбе дар шаҳри Москва дар метрои Люблино дар ҳиҷомаи хайри муҳоҷир занҳоро қабул мекунем тамоми модарҳоро як модари бигем муҳоҷир дар хизмати модаро ҳастай ин ҳамин болода номрои ҳиҷома занона мемонам занг бизанед модарои азиз апҳои азиз марҳамат дар шаҳри Москва бошед пагоҳ аз соати 9 сар то 10-11 шаба як модар дар хизмати шумо Аллоҳ ёру мададгоратон бошад боз ҳам мегум чӣ қадаре метавонем видеоро паҳн кунем то ҳамин бадбахтамо биёбем Аллоҳ ёру мададгоратон. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ.